ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, мардуми тоҷик. Ҳама каса созен хубен. Ирӯз 23 ноябри соли 2023 шумо дар канали Auto TV қарор дорем. ирӯза наворда дорем барои азиз. BMW дорем, Toyota, Mercedes, Kia, Lexus, Daewoo Leganze, Matiz, Toyota Corolla, Lacetti, Opel Astra H, Vectra B, Vectra C, Opel Astra F дудунаш ва дигар мошина баҳри шумо. Дар ҳамин навор бародар азиз, моро эҳтиром кунен, навороро қадр кунен, меҳнатро қадр кунен, лайкотонро бизанен. Иншоалло мо розӣ бошем, мо баҳри шумо наворои ҷолиб мекунем бародар азиз. барои реклама имо WhatsApp, хона, замин, квартира, техника ва компания, чизе ки барои фурӯши реклама шо роиш рекламаш мекунем. дар комментария ҳатман нависен аз кадом маркаи мошина шумода маъқулай. нависенша мо дар наворои байна рекламаш мекунем баҳри шумо. эълон аз сар мекунем, лайкотонро бизанед, навора тамошо кунем бачаҳо. эълони якум сар мешавад аз Opel Astra F соли 1994. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 26 бензини газ дар кузов седан. краскаи мошин тоза, хушроакаи объём мотораш 1,6 литр. коробка передачи мошин механика. мошинча карочи тоза, акай конкретни харидор бошад, агар занг бизанад дар ҳамин рақамҳои 4-0. моторош модулаи срочна фурӯшӣ бо нархи 30,000 сомонӣ. беҳуда зангмон назанен. дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, рақамода занг занен, оиди мошин маълумоташа бигирен. мақсад баҳри шумо ҳамин мошина мо пешниҳод кардем, ҳамиша ёфтем. худотон занг зад, бо оиди мошин маълумоташа бигирен, рафта харидорӣ шудем бародар азиз. мошини дуюм Opel Vectra C бародар азиз, соли 2012. айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 40,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нест, дизел задагӣ нестай, фақат ба бензин ҳаракат мекунад. дар кузови седан, объём мотор 2 литр, коробкаш автоматика. ростӣ дар комментария бачаҳо қайд карданд ки опелои автоматика навор кунен. мақсад ҳамиша ёфтем баҳри шумо. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад, автоматика, мотор 2 сеп, бензини холӣ, люк, кондитсионер, салон кожа, хоб, электропакет, яксола ҳуҷҷат. мақсад ҳамин қас состоянии мошин. касе ки харидор бошад, агар марҳамат 3-0 занг занен. я бародар ростӣ хона равон карданд, дар шаҳри ҳисора суратҳоша надорам гуфтанд, дар Москва қарор дорем гуфтанд, ҳамира бояд реклама карда буфурӯшемша. 3 дар хона, WhatsApp дорам, марҳамат, дар шаҳри ҳисор, дар раи алмаси қишлоқи ҳофиз. хона дар пеши мактаб, 3 дар хона, баня кухонӣ дорад. фақат медрои зиндагӣ бардоро, фақат зангшон занен, оиди сотихш маълумот додагӣ нест, бипурсен бо. фақат зангшон занен. мошини сеюм дӯстони азиз, BMW X6 соли 2010 дар истаравшан қарор дорад, бо нархи 164,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизел, мошин тоза, хушроака бародар, чӣ хел ки дестен. ҳай нархшам тозаака ёхи. краскаш сафед, салон кожа, мотор 3,5 литр, коробкаш автоматика, мошин 100%, лишни дард надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, балонош нав, тонировка дорад, равған антифриз-шудагӣ, хулас ягон кори лишн надорад. омада мошина полни проверка кунен, ё ин ки устовотон қати омада бисанҷенаш, баъд ба номтон документаш мекунем, мегиред, меринша. ин ҳамин қадр дӯстони азиз маълумот баҳри шумо. касоне ки харидори BMW ҳастен, марҳамат кунед, успех кунед. мошини навбатӣ, як дона Opel Astra H бародар азиз, айни ҳол дар шаҳри ваҳдат қарор дорад, соли 2007, бо нархи 72,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои дастӣ 901 Тоҷикистон,
рақамҳои 933 Тоҷикистон WhatsApp доранд, метавонед муроҷиат кунед аз номи канали Auto TV. бачаҳо азиз, занг зад пирсен шав. Баллон нав мотор 1.6 бензини холӣ, солиш 2007. алиш намешавад, коробкаш механика, ходовой 100%. ҳолати мошин навай, адрес шаҳри Ваҳдат, нархаш 72000 сомонӣ мешавад. номерои телефонша мондагием, WhatsApp ва дастиш. бародаро, масъалаи лайкҳоро конкрет бинен, моро меҳнатҳоро қадр кунен. мо шумо гуфтан навор мекунем. касе ки моро мешнава, лайка бизанед, даш тамошо кунед. балечкои Mercedes C-Class ҳамиҷа ҳастанд. солиш 1998. айни ҳол дар кӯлоб қарор дорад, бо нархи 50000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор ди автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, краскаш тоза, сарафина надорад. бо Мерседесҳо дига анохи. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, тонировка, ҳуҷҷати 9 моҳа, срочна 4 та баллони 70-80%. состояние мошин дараҷаи олияй, нафаре мега пайдо шава, ҳай карда бигарда моша. солиша 1998 гуфта қайд кардан. рости талаботи Мерседес бениҳоят зиёда бародар азиз. акр намедонам моро тамошо кардесан, касоне ки ради Мерседес тамошо карден, дар ҳами комментария бале нависен, розием бачаҳо. ҳам мошине ки дар аблошка мондем 8500 сомонӣ. ин мошин Daewoo Leganze бачаҳо. солиш 1998. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 8500 сум савдо мешавад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, мотор 1.8 литр, коробка передачи механика. 22222 км пробегшам хел қайд кардагиам, бародар азиз. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор 1.8 простой, ҳуҷҷати солона дорад. нархи ахиршай одамои мошинхар занг занед, илтимос мошин срочно фурӯшай 8500 сум. касоне ки аз TikTok ва Instagram тамошо карден, хушбахолтон. дар YouTube поезден далер офисиал ҳама шапкаи сирх канали мое бачаҳо. даромада подписка кунед, мошинои зур барашо пешон мекунем. лайкотонро бизанед, наворро тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ бародар азиз. Daewoo Lacetti, солиш 2005. айни ҳол дар Хуҷанд қарор дорад, бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газай, дар кузови седан, авио мотори 1.6 литр, коробкаш механика. автомашина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, наха ду хулоса. 4 та баллони 70-80%. мотор, коробка ходовой соз, краскаш тозай. мошин фақат такси гаштагиай. ҳамин рақамҳои 666 дар Хуҷанд фақат. ина бародар азиз, байри шумо ҳамиқадр меҳнат мекунем, гап мезанем, монтаж мекунем, комментарии хуб нависен. иншоалло ай ҳаматон розием. пешакӣ раҳмат мегем ба ҳамаи амун нафарои ки моро тамошо мекунен. навораи муда лайк мезанед. гап нест, раҳмат ба ҳаматон. иншоалло навораи ҷолиб дар пешай. рӯзои хуб иншоалло моро ҷида дорад бачаҳо азиз. мошино арзон шиса рӯз. мошини навбатӣ бародар азиз, чӣ хеле ки дар расм дидесен Toyota Camry, солиш 2009. хеле тозак, хушроакай. ака нархшам 125000, уқа арзонам нестай фикр мекунам. ака пул боша агар уқа суми нестай, гуфтиам мардак. дар душанбе ба нархи 125000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, красный свет, мотор 2.5, коробкаш автомат, 155000 км пробег. хоб варианти алиши дора меган. Toyota Vitz боша мега, ёки Chevrolet Spark боша агар алиш мекунем. ҳамиқа варианти алиши бо нарх 125 та гуфтесанша. хай бо маълумотои иловагиша метавонед занг занед, хитом пирсен. салониш кожаҳай, мультирул, хоб электролифт. ҳамиқа хулоса маълумотош. мошини навбатиро бинед бародар азиз. Kia Rio, солиш 2017. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 87000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузов седан, мотори 1.6, коробкаш механика.
برادرها سروشنا ماشین فروخته می شود با نرخ 87000 سومانی. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. 4 بالون نو، اکومولاتور نو، چخلای نو، موتور 100 ویز، коробка 100 ویز. خب кондиционер همش کار میکنه. تا 2028 سال لیسانس داره. در شرکت 11 فعالیت داره. التماس خریدار قزیق فقط زنگ زنید. این همیقه بچه‌ها کسانی که ما را تماشا کردین همیقه معلومات مرامت به خودتون زنگ زد پرسینشا. همیقه نوارای جلی برشون میکنیم. شما دستگیری کنید نوارا ان شاء الله پهن کنید. هستن نفرایی که ماشین خرن، نفرایی هستن که ماشین فروش هم بچه‌ها. اونا هم خبردار شما. ماشین آباتی را تماشا کنید که بچه‌ها. مازدا 6 سالش 2008. عین حال در دوشنبه قرار داره با نرخ 85000 فروخته میشه. سوشورش بنزینی خالی، کوزوف اونیورسال، авио мотор 1.8 لیتر، коробкаш механика 172000 километр пробег бардор азиз. ماشین вагони наомадаги европейский. полный комплектация, ҳама чизош кор мекуна, растамошка кардагӣ 1 сола ҳуҷҷат. Mazda 6. دوستان عزیز کسانی که میخرین همین رقمای 919 زنگ زنین با اوید ماشین معلوماتش بگیرین. اگه خریدار قزیق باشین اگر رفته بخرینش. نوارای ما را کسانی که توخی تماشا میکنن در کامنتر 3 تا 5 لایسه ما میفهمیم که هم هستن نفرایی که ما را توخی تماشا میکنن. رحمت به همه شما برادر عزیز. ماشین اخیران هم میگیم خطا نمیکنیم دوستان. اوپل استرا اف سالش 1995 عین حال در خوجند بستانی قرار دارد با نرخ 36000 سومانی فروخته می شود. سوزشش بنزینی گاز، کوزوف خچبک، موکری اسفالت کراسکا، درونی ماشین توزه، همه طرفه قانون قایده. موتور 1.6 موتورش نو کردگان چونکی پرابگش 1234 کیلومتر قید کردگی بچه‌ها. коробкаш механика در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. تخصصات 8 ماه. اکومولاتور اکوم نو زدگان. التماس به کارخوجاها عموما زنگ نزنین. نرخ پسلرنی 36000 سومانی. همیقه معلومات برادر عزیز با خودتون زنگ زد پرسین اویدی مش معلوماتش نواری ما باقی میرسه جا. کسانی که لایک را نموندن حتما لایک را بزنین، کامنت خوب کنین. باقی در امان خدا تا پگاه خودتون احتیاط کنین. السلام علیکم دوستان و تماشاگران ما.